Раҷабалӣ Ибронӣ. Чӣ бошад? Ман мепӯям ба сути? Ин чӣ хел шудааст? Шавҳари ман дар 3 соли зиндагиаш якум бор аст, ки барои ман подарка харидааст. Ки надод подаркаша. Мехоҳад, ки маро сюрприз кунад. Мардакҷон. Занак? О, занак! Ҳей! Салом, мардакҷон. Омадин, ҷонакам? Омадам, омадам. Бисёр хеле таб болида, хирсанд, я? Мардак. Мардакҷон, ин тӯҳфаро барои ман харидед ё барои ягон оинчаи дигар? Занак. Ҷон. Ман хиёнаткор дамонандам? Не, не, мардакҷон. Охир ман хел гуфтам. Не, дар ҳамқа соли зиндагӣ кардагимон дидӣ, ки ман ягон бор пеши ягон духтари дигар рафта бошам ё ягон духтари дигарро нигоҳ карда бошам? Не, мардак, надидам. Хай, надида бошӣ, ира ҳозир мебинӣ, ки ман барои ки овардаму кира тӯҳфа мекунам. Майлаш. Фаҳмо? Фақат сабр кардан дар кор. Ассалому алайкум, модарҷон. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Кани биёед. Чӣ бачаҷон? Наз, бачаҷон. Хуб, тинҷ? Хуб, хуб. Чӣ ҳолу, чӣ аҳвол доред? Ҳечи, чӣ аҳвол, ҳамин зиндагӣ, худо чӣ хел, кору боро чӣ хел, ҳама наз. Худоро шукр, модарҷон. Саҳар рафтем. Худоро шукр, бо имрӯз корҳо хуб барор гирифтанд. Ака, чӣ хелай, модар? Охири моҳ буд, камтарак вазбинӣ дошт, не ки бо ойлика ки мегирӣ, гуфтем ҳам гапҳо хирсанд мешавад. Иншоалло, худо доимо хурсанд бошед. Зинда бошӣ, модарҷон. Модарҷон, рости гап, ака, мо агар миллион кунем, и ба якшаба меҳнатҳои шумо намеарзад. Дасти зеботон натем, модарҷон. Чи браслет ама барои шумо, а якумин маошем ки мақсад гирифтам, модар, барои шумо омода кардам, барои шумо тайёр заказ кардам, ки ба чӣ дили шумо мақсад. Бачаҷон, заҳмат кашидӣ, дар кор набуд, бачаҷон. Модарҷон, мегӯм ку, агар мо дунёро барои шумо ҳадя кунем, ҳолиам камай. Ба ҳамин хотир биё, модарҷон, и браслет барои шумо, модарҷон. Ҷони бача, баракати зиндагия бини, бачам, баракати фарзандота бини, бачам. Илоҳи худо, ҳар ҷо ки бошӣ, аҳ хор нашавӣ, аҳ дасти калона бини. Насиб кунам. Доимона ка чеҳра хандон бошӣ, доимона ка дасти пур бошӣ, ҷони бача. Илоҳи гуфти гап ки 300 сум не, 3000 не, 3 миллион баракати зиндагия дар сари ту реза, бачам. Раҳмат, ҷони бача. Саломат бошӣ, модарҷон. Зинда бошӣ, модар. Хайр, модарҷон, ман меом, як либосумро иваз кунам. Ҳа, модарҷон. Шукрона ба будани шумо. Барои будани шумо шукрона. Оҳо, ҳамин буд сюрпризатон? 3000 сомона дастпона мо намеарзем. Мо ранги хизматгор дар ин хона кор мекунем, ба 3000 сомон намеарзем. Ҳамин хел? Ҳоли ҳамин тавр ранги хизматгор дар хона кор мекунем, дастпонаро кӣ мегирад? Модарҷонаш. Гӯшки занак, инсон бояд бо сабр бошад. Сабр кардан дар кор. Модари бечора 25-26 сари сол заҳмат кашид, меҳнат кард, худаш нахӯрд, моро хӯронд, худаш напӯшид, моро пӯшонд. Имрӯз соҳиби вазифа кард. Якумин борае ки ман барои модарам тӯҳфа харидаистам. Мефаҳмӣ, дар 25 сари сол якумин борае ки ман тӯҳфа харидаистам. Ба ҳамин хотир ҳама чиро сабр кардан дар кор. Мефаҳмӣ? Инсон бо дуо месабзад, бо дуо. Сабр кӣ, оянда ҳамаш мешавад, ҳамаш хуб мешавад. Дуои хиштомана бигӣ, дуои модара бигӣ, и ба ҷои модар мешавад. Мефаҳмӣ? Дуоша бигӣ, оянда зиндагӣ зару зеварам мешавад, хушбахтирам мешавад, тиллову тангаам мешавад, хонаву дар, мошину дигар дигар чизоам мешавад. Ира фаромӯш накард. Имрӯз ки ман беҳтарин тӯҳфаро барои модар харидам, лекин дуои модар беҳтарин ҳаёта, беҳтарин бараката барои мо мебахшад, барои мо меорад. Як дуои модар. Гар ту дорӣ симу зар, деочаги рӯзи сиёҳ, гар набошад очаҷон, дардат надорад ҳеҷ даво. Зиндагим сангину сар, ман мондаям дар нимаро. Раҷабалӣ Ибронӣ.